салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоп. Дар ин видео ман ба шумо 10 видеоро нишон медиҳам ки дар он одамон дар ҳаво парвоз доранд. Дар канали мо омӯна шавед, як лайки дигар ва мо бошад наворро сар мекунем. Рафтем. дар вақти коронавирус чӣ бояд кард? Дар хона нишаста гигиенаи шахсиро риоя кунем ва ҳамроҳи ширкати 1x дар бозиҳои виртуалӣ яъне киберспорт бозӣ карда бурд кунем. Ба ссилкаи дар комментария закрепит карда шуда даромада регистратсия кунед. Дар вақти регистратсия промокоди некаро истифода бурда 5000 рубл ба даст биёред. Регистратсия кунед, бонусро гирифта дар киберспорт ғолиб шавед. автори ин видео то дараҷае ин видеои аҷибро навор кардааст ки ман наметавонам бифаҳмам ки ин чӣ гуна махлуқ аст. одамон дар ин масъала ба се гурӯҳ тақсим шудаанд. баъзеҳо мегӯянд ки ин фаришта аст ва баъзеҳои дигарашон бовар доранд ки ин ҷин аст, аммо боз пайдо шуданд шахсоне ки гуфтаанд ин инопланетянин буд. ин ҳайкал як плаши сафеди дароз дошт ва ҳамчунин парвоз карда метавонист. пойҳо ва дастонаш ҳам сафед буд. ман ҳатто тахмин карда наметавонам ки чӣ гуна инро ба шумо бифаҳмонам. агар шумо медонед ки ин чист ва кист, дар комментария ҳатман нависед. хело ҷолиб хоҳад буд донистани фикрҳои шумо. хубтараш дар ин навори боварнокарданӣ назар кунед. шоҳидон дар ҳақиқат ҳам тавонистанд як махлуқи ноаён ва аҷибро дар ҳаво навор кардаанд. аз рӯи шакли баданаш ба одам шабоҳат дорад, аммо аз рӯи калонии баданаш фаҳмида мешавад ки ӯ одам нест. баръакс шояд ягон киштии кайҳонӣ бошад. ӯ боз дар ҳаво нест мешудааст. гузашта аз ин ӯ на ба чархбол монанд аст ва на ба самолёт. барои ҳамин хулосаатонро худатон бароред. агар ба наворкунандаи ин кадрҳо бовар кунем, таърихи гуфтаҳои ӯ фаҳмида мешавад ки ин навор дар Швейтсария наворгирӣ шудааст. шоҳиди ин ҳодисаи ғайриоддӣ ин наворро тасодуфан дар камераи телефони худ гирифтааст. силуэти одам дар ҳаво баланд парида истода буд ва боз аз ҷояш намеҷунбид. ба ӯ чӣ гуна ин кор муяссар шудааст то имрӯз ба касе маълум нест. одамон дар интернет якчанд теорияҳои худро пешниҳод карданд. баъзеҳо инро махлуқи инопланетянин ҳисобидаанд. дигарашон бошад мегӯянд ки ин одаме аст ки тавонои парвозкуниро дорост. гурӯҳи сеюм бошад гуфтаанд ки ин тамоман монтажи хуб аст ё ин ки фейк пастанова, яъне видеои сохташуда. кадоме аз ин теорияҳо ба шумо писанд омад? ҳатман дар комментария нависед. ин видео ҳам ба мисли видеоҳои пешина хело аҷиб аст. шоҳидон дар ҳавои Иерусалим як махлуқи пурасрорро навор кардаанд ки ба одам монандӣ дорад. шумо ку фикр намекунед ки ин агар ягон махлуқи фазоӣ бошад? албатта ки ин одам аст. бисёриҳо боз боварӣ доранд ки ин махлуқи фазоӣ аст, аммо ҳастанд касоне ки сахт боварӣ доранд ки ин одами қудратманд аст ки парвоз карда метавонад. аммо ин муамморо ҳеҷ кас ба боварӣ комил гуфта наметавонад ва мо маҷбурем ки танҳо тахмин кунем. навори навбатие ки ҳозир мебинед яке аз пурасрортарин навор ба ҳисоб меравад ки дар Калифорнияи Амрико дар соли 2015 наворгирӣ шудааст. дар ин навор дида мешавад ки дар ҳаво як махлуқи калони зиндаест ки ба одам шабоҳат дорад. ӯ чӣ гуна дар он ҷо пайдо шуд ва ин чӣ буд? ҳамин хел ҳеҷ кас нафаҳмидааст. аммо факте ки ҳақиқатан ӯ дар ҳаво буд тамоми мардуми маҳаллиро шигифтзада карда буд ва ҳамин хел ҳеҷ кас нафаҳмид ки ӯ чӣ буд. агар шумо фаҳмида бошед, дар комментария нависед. A cross? Heck no, it's not a cross. What is that? Like a... Whoa. чизеро ки ҳозир шумо мебинед ба ягон хел логика рост намеояд. автори ин навор дар осмон одамеро видео кардааст ки ӯ дар баландии ҳаво роҳ гашта истодааст. чӣ гуна ӯ дар он ҷо пайдо шудааст ва чӣ гуна ӯ ин корро кард? моро мебояд танҳо тахмин кунем ва шояд ӯ ягон қувваи ғайриинсонӣ дошта бошад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ва боз гумон меравад ки ин метавонист одам набошад. ин кадрҳои навбатӣ дар соли 2014 наворгирӣ шуда буд. дар ин навор дида мешавад ки духтаре бо либосҳои сафед дар канори роҳ истодааст ва ногаҳон ӯ аз замин ба ҳаво баландтару баландтар парвоз мекард. инчунин дида мешавад ки аз ӯ як равшание берун меояд ва ӯ дар торикии шаб ҷило медиҳад. шояд ки ин видео сохта бошад ва шояд ки мо бо шумо шоҳиди як ҳодисаи ғайримуқаррарӣ шудем.
навори навбатӣ хеле кӯтоҳ аст, аммо ман боварӣ дорам ки шумо инро фаҳмида наметавонед. ба шоҳидон дар штати миссури амрико муяссар шудааст ки гуманоиди зиндаеро дар ҳолати парвоз наворгирӣ кунанд. ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки одам аст ин ё ин ки не. бисёриҳо фикр мекунанд ки ин метавонист ҷин бошад. инро автори видео гуфтааст призрак не ҷин. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? дар ин ҷо се вариант аст. якумаш видео сохта аст, дуюмаш ин ки ин ҷин аст ва сеюмаш ки одамест ки тавоноии парвозро дорад. азбаske ки одам парида наметавонад ва ин парвоз дорад, пас маълум мешавад ки ӯ ҷодугаре беш нест ва чашмбандӣ мекунад ва ин гуна одамро шайтон мегӯянд. хуб, фикрҳоятонро дар комментария нависед. ин навори навбатиро низ дар австралия дар соли 2017 гирифтаанд. дар ҳавои ин кишвар объекти одамсифат якчанд дақиқа наҷунбида истода аст. ба қавли кашол истодааст. ӯро дар ҳолате дида мешуд ки камераро наздик мекардӣ. ба мисли ҳамешагӣ ӯ танҳо ба одам монанд буду парвоз мекард ва инро ҳам касе фаҳмонда наметавонад. скептикҳо мегӯянд ки ин танҳо фотошоп аст, аммо шумо ба кадомаш бовар доред? чунки ин гуна видеоҳоро зиёд дидаем то имрӯз ва онҳоро то имрӯз касе нафаҳмидааст. навори навбатие ки дар ҳавои лос-анҷелеси амрико гирифта шудааст ва ба мисли ҳамешагӣ тамоман тасодуфан ҳангоми бозиашон шоҳиди ин ҳодиса мешаванд. худатон наворро тамошо кунед ва қазоват бароред. бо шумо буд Некатоб. То видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.